17 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт тарабхонаи бразилии Латина Душанберо ифтитоҳ карданд. Иттилоъ дода шуд ки иншооти нави хизматрасонӣ ки дар маҳалли хушбоду ҳавои соҳили Кӯли Ҷавонон қомат афрохтааст, ба хотири ба мизоҷон расондани хизматрасонии сатҳи ҷаҳонӣ ва пешниҳод кардани таомҳои наву гуногуни болаззат бо бренди ширкати машҳури бразилиягӣ сохта шудааст. Соҳибкорони ватандӯст дар баробари бунёди иншооти муосири маишию хизматрасонӣ ба масъалаи таъсис ва таъмини ҷойҳои нави корӣ барои сокинони пойтахт аҳамияти аввалин дараҷа доданд. Дар тарабхона 50 нафар бо кори доимӣ таъмин шуда, дар мавсими гармо 10 нафар пешхизмат ба шуғли муваққатӣ фаро гирифта мешавад. Дар қисмати дарунӣ ва берунии тарабхона дар маҷмӯъ барои дар як вақт ба 250 нафар хизмат расондан ҷои нишаст мавҷуд аст. Тарабхона аз дигар марказҳои маишию хизматрасонӣ бо тарҳи нодир ва тарзи нави пешниҳоди сихкабобҳову хӯришҳои гуногун фарқ мекунад. Ороиши зебои толори бино, истифодаи ашёҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза ва мусиқии форам иқлими гарми кишвари Бразилияро бозгӯ аст. иншоот бо лоиҳаи франшиза, яъне дар асоси шартнома истифода бурдани бренди машҳури хориҷӣ ва технологияи он бунёд гардидааст. барои пешбурдани кори тарабхона ва пухтани таомҳои гуногун шаҳрванди кишвари Бразилия ҷалб гардидааст, ки дар ҳамкорӣ бо ошпазҳо ва кадмонаҳои тоҷик ба мардум хизмат мерасонанд. дар тарабхонаи Латина Душанбе, ки дар ҳудуди кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил нахустин мебошад, 110 намуд хӯрок тайёр ва ба мизоҷон пешниҳод карда мешавад. Hoje eu estou muito feliz pela inauguração do nosso novo restaurante na bela cidade. имрӯз бисёр хурсандам ки тарабхонаи мо дар шаҳри зебои Душанбе барои сокинон, меҳмонон ва дӯстдорони хӯроки бразилиягӣ кушода шуд. мехоҳам миннатдории самимии худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён кунам, ки барои пешрафту тараққиёти кишвар ташаббусҳои қавиро роҳандозӣ мекунанд. табиати зебои кишвари шумо, меҳмоннавозии гарм ва имконатҳои дар самти тиҷорат пешбинӣ гардида на танҳо сайёҳон, балки тоҷиронро низ дар мисоли ман ҷалб мекунад, ки тиҷорату сармоягузориро дар пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе ба роҳ монанд. аз раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои истиқболи гарм, иқдомҳо ва роҳнамоиҳояшон миннатпазирем. ба шарикони тоҷикистонии худ ташаккур мекунам, ки ҳанӯз 5 сол муқаддам аз кушодани тарабхонаи итолиёвии Алаторе то имрӯз, яъне кушодашавии тарабхонаи бразилиёвии Латина дар паҳлӯи мо ҳастанд. тарабхонаҳои мо дар бузургтарин шаҳрҳои дунё фаъолият доранд ва дар ҳудуди кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил нахустинаш дар Тоҷикистон ифтитоҳ ёфт. мутмаинам, ки лаззати 110 намуд хӯрокҳои бразилиёӣ ки аз ҷониби ошпазҳои моҳири мо омода мешавад, беҳамтоанд. атрофи тарабхона барои ҷалби ҳарчи бештари меҳмонони дохилӣ ва назаробо гардонидан бо дарахтони нодири ороишӣ, ки аз хориҷи кишвар оварда шудааст, оро ёфтааст. дар фасли гармо имкон аст, ки дар ҳудуди тарабхона ва лаби соҳили кӯл зери чатрҳои сафед ба меҳмонон таомҳои лазиз ва дигар хизматрасониҳо пешкаш гардад. бо боварӣ гуфтан мумкин аст, ки дар шароити муосир ва дар ҳолати афзоиши шумораи сайёҳону меҳмонони пойтахт, фаъолияти чунин иншооти муосир ба талабот ҷавобгӯ хоҳад буд. ин як нав муаррифии сатҳи баланди меҳмоннавозии бою қадимаи тоҷикона аст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо шароит ва сатҳи хизматрасонӣ дар тарабхона ба иқдоми соҳибкорони ватанӣ ҷиҳати обод кардани якгӯшаи диёр ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ изҳори сипос намуданд. маросими ифтитоҳи расмии тарабхонаи бразилиягии Латина Душанбе рӯзи 22 октябр бо доир кардани шоу барномаи рангини бразилиягӣ баргузор мегардад.